ассалому алайкум бародарои ма, чӣ хел ҳастен? Соз ҳастен? Хуб ҳастен? Умедвор ҳастем ки соз ҳастен ва имрӯз мо як видеои ҷолиби дигар аз Япония барои шуморо омода кардагем. Хулоса бародаро, вақти шуморо ҳам намегирем. Хоҳишманд ҳастем бародаро ки фақат дастгириро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо ин барои мо як пешравӣ хуб мешавад. Фақат дастгирӣ кунед ва мо наврҳои ҷолибро сари вақт барои шуморо пешкаш мегардонем. тамошо мекунем. Агар маъқултон шавад бародаро, ҳатман фикроятонро дар комментария нависонед. 5 минути худатонро дариқ надоред ва ҳамин навори моро падешка кунед ва шумо тамошои хуб хоҳон ҳастед. Ассалому алайкум бародарони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Имрӯз мо барои шумо 4 мошина овардем ва мо мехоҳем ки шумо инҳоро интихоб кунед ки кадоми инҳоро мо барои шумо майда кунем бародаро. ва ба хости баъзе бародаро гуфтанд мерседесҳо зиёд шаванд. Ду-се бародаро хоҳиш карданд ки мо Volkswagen Passat ба навор бигирем ва ура майда кунем. мо хоҳиши ҳар як шуморо ба назар гирифта дар комментариҳо мехоҳем ки шумо фикрҳои худтонро бинависед ва ба ҳар як шумо мо кӯшиш мекунем ҷавоб бидем ва ба қадри имкон хоҳишҳои шуморо иҷро кунем. хуб бародаро, ин мошиноро дар борашон ҳозир каме маълумот метиҳем дар бораи моторошон, солошон ва шумо метавонед ки яке аз инҳоро интихоб кунед ва мо барои шумо ура майда карданша нишон бидем. бародаро, имрӯз мо 4 та мошина овардем. C-класс Mercedes компрессор соли 2005-6, C-класс компрессор соли 2008-9, Volkswagen Passat соли 2005-6 ва BMW E46 тройка. бародарони азиз, яке аз инҳоро шумо интихоб кунед ва мо ба хоҳиши шумо ура майда карданша нишон метем. ва бародароне ки дар ин мошино ҳар запчасте мебинанд, мотор, коробка барои во дар корай, барои мо бинависанд дар WhatsApp, Telegram ва мо барои шумо ба хоҳиши баъзе бародаро Instagram кушодем. Instagram мо дар ҳаминҷа метавонед дохил шен ва он наворое ки дар YouTube намемонем ва ҳар як мошини наве ки мо мехарем барои майда кардан дар Instagram мепартоем. шумо метавонед наворҳои ҷолиба, сторисҳои ҷолиба дар Instagram мо бидроед, тамошо кунед ва подписатсия кардана фаромӯш накунед. рафтем бародаро. дар ин барнома мо нахостем барномаро зиёд кунем ва дафъаи дигар мо метавонем ки ба саволҳои шумо ҷавоб бидем, камтар фаъолтар бошен ва саволҳои худтонро бинависен. мо метавонем ки барои шумо ҷавоб бидем. имрӯз ба хоҳиши бародаро ки гуфтанд Volkswagen Passat, мерседесҳои сечкаҳои нав нишон бидем, марҳамат, мо ин сечкаро, сечкаҳои нав чихеле ки дар Тоҷикистони худмон меган, овардем ва компрессор, Mercedes компрессор бародаро. мошини рақами 1 Mercedes компрессор, мошини рақами 2 Mercedes компрессор ва ба гуфти хидмон сечкаҳои нав ва Volkswagen Passat соли 2005-6 ва инам ки бошад тройка. марҳамат бародаро, объёми диққатӣ. марҳамат бародаро, Mercedes компрессор моторш кор кардестай, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мо инро метавонем барои шумо нишон бидем. салонша, марҳамат бародаро. ва мотори 271 мотор мебошад. мотор ва худи мошин дар ҳолати бисёр хуб қарор дорад. шумо метавонед тозагӣ моторам бибинед. марҳамат бародаро. Mercedes 204 кузов ва мотори ирам ки бошад 271 мотор аст. марҳамат бародарони азиз, ва салони мошина барои шумо нишон медиҳем. марҳамат. ва ин мошин универсал, яъне ки каравани мебошад. Volkswagen Passat.
FSI мотор ва салони мошина. Хеле ки мо мебинем бародаро, ҳама ин мошинои ҳастанд ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор доранд ва мо кӯшиш мекунем ки ҳамеша мошинои дар ҳолати хуб қарор доштаро майда кунем, равон кунем ки моторои ино барои халқи мо хизмат кунанд. марҳамат, инаи тройкае ки ҳасте бародаро 53896 километр гаштагиай, яъне ки ин мошин бисёр километражи кам қатиай ва состоянии мошина худтон бубинем. марҳамат, ҳолати мотор гуфти худмон ки ранги соат кор кардеса бародаро. марҳамат ва бо такрорам шава бародаро, як бор дига мегем ки агар дар ин мошино чизе ки шумо мебинем метавонем заказ кунем барои худтон, мо барои шуморо равон кунем. аз мотор, ходовой, ҳар чиз ҳар карда, фар, бампер, дискҳои мошино метавонем барои шумо мо равон кунем. ин мошино ҳамаш барои Тоҷикистонанд бародаро. мо ёро майда мекунем ва запчастон мекунем барои Тоҷикистона равон мекунем. шаҳри Душанбе рақамҳои мо ҳастанд ва мо дар Душанбе ҳам магазин дорем. ҳар запчастое ки бо качествои Япония шумо хуш дорем метавонед ба мо занг бизанед ва запчастҳои дар корхона хурсон кунед. ва ин мошиноро мо майда мекунем. шумо дар комментариҳо бинависед, подписатсия кунед. мо кӯшиш мекунем ки худто ҳар як мошине ки майда мекунем барои шумо чӣ хел майда карданша нишон медиҳем бародаро. бародарони азиз, шумо интихоб кунед яке аз ин мошиноро ва мо албатта барои шумо майда кардани ин мошина нишон медиҳем. ва фикрҳои худтонро дар комментариҳо бинависед. ҳар запчаст, ҳар мотор, коробка, ходовой част, баллон, диска, ҳар чизе ки дар ин мошина шумо бинед, агар шумо дар мақулай метавонед заказ кунед. рафтем бародаро. ассалому алайкум бародарони азиз. имрӯз мо барои Тоҷикистона дута BMW, якта як донаи E60 ва як донаи дигар E46 харидем ва айни ҳол дар ауксион қарор дорем. ҳозир мо мерем ба сари мошиномона. вақте ки мошиномона ёфтем бо барои шумо нишон медиҳем. хуб бародарони азиз, инаи як мошин E60 харидаги мо ҳозир нигоҳ мекунем. марҳамат. ва E46 харидагимонам пайдош кардем. марҳамат. ва E46 харидагимон дар пешаст. ҳамаиш бошад E46. марҳамат. бозишам ҳай кадам мебарем. бародарони азиз, E46 ки харидем ҳамагӣ 56685 километр гаштагиай. марҳамат. кожини салон бисёр тоза. мошини харидагимон объёми 2. Май. E60 аллакай монде ҳозир. E46 мона мебурем. Миги, ҳай, массугу. Май.
Mai. Masugu mai. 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 Stop. Močoto. Duta BMW, jak ta je 6, jak ta je 6. Baroj Uzbekistona. اینا مرحمت برادران عزیز دوتا BMW برای запчаст кардан ба Тоҷикистона бурдестемшон ай ауксион харида бурдестемшон ба ҷои кор якта BMW E46 ва якта BMW E60